Бапеш, точикистон. Ура! Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нархи истифодаи интернет ва арзиши тарофаҳои ширкатҳои мобилӣ ба ҳолати аввала баргардонда шуд. Бо супориши президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати шахсони масъуле ки ба ин кор роҳ доданд чораҷӯӣ карда шуд. Еду в Таджикистан, Кыргызстан, Узбекистан, привет, Казахстан, дуруш нашит мировой, дуруш нашит мировой. Ты молодой, я молодой.